Фанозҷон ба тани ман, барои акай меҳрубон. Ҳамон ба қариби айбари зану фарзанд ҳам мегузарем. Чанд рӯзе мушоҳида мекунам, шаво дер мебиёен, чӣ ба? Мардакҷон, мо ӯро китоб хона мехарем ку. Занаҷон, дигар вақти ина хона дорем, барои дим хӯрам. Дилнозҷон, рӯз чӣ хел гузашт? Истироҳат чӣ хел гузашт? Маъқулу чӣ дохӣ? Беҳтарин. Беҳтарин буд? Раҷабалӣ Ибронӣ. Бародар бародари май, дӯсти ҷони май, чӣ хеле ки шинос шидӣ, сағираи шедри ай, дилкушод ай, фаҳмидӣ? Мақсади гап мерай, ягон дугонаи чӯҷаи ҳами гуфти ҳамун гапҳо ки ранги гилворӣ боша, фаҳмидӣ? Ранги худатворӣ гил боша, гилноз. Фаҳмидӣ? Ту гилнозию баноз боша. Тамом, Фанозҷон ба тани ман, барои акай меҳрубон. Ҳамон ба худо эҳтиёт кун. Хоб, майлас, эҳтиёт кунам. Меҳрубон? Бародар азиз, дидӣ охи, чӯҷара дидӣ, агирдам гуфти ҳамун гапҳо ки ҳамун парвонавори парпар мезана, а? Медон Раҷабалӣ, хай ҷуҷара як тараф моно, як ду-се рӯза рости гап янга то қадар маззаш нест. Ба иҷозати ту ман мерам, насиб боша, пага баъд меём. Бародар, биё бас ки ҳами гап ҳами корора. А бача янга гуфта, зан гуфта, фарзанд гуфта гаштӣ. То кая ғуломӣ мекунӣ, то кая мерай гуфти ҳам гапотун би ангара мегирӣ, сусу мекунӣ. Ҳам хонаву дар дорӣ бародар. Продукташа бибар, таваккалаш ба худо. Бача давр даври чия? Давр даври кайфи сафо, давр даври истироҳат кардан, давр даври қатин ҳами чӯҷо гаштанай бародар. Зану фарзанд гуфта гашт айтам. А бача камтарак мардакша камтарак гуфти ҳамун гапҳо ба замона мувофиқ ша бародар. Мегӯянд ку ҳамқадами замона бош, ҳамқадами чӯҷа чо бош. Дид кардӣ? Меҳрубонҷон, хай гӯш кун бародар азиз. Мебинем ки бисёр таъби хира шид, ҳеҷ гап надорад. Ман пага ҳатман тура интизор мешам. Бо наша ки соати 8, 9, 10, 11 мара занг мизанӣ. Фаҳмидӣ бародар? Барвақт ҳести мара ҳатман занг биза. Хулоса ки пага истироҳат дарем. Фаҳмо? Майли бародар, ту пага. Хоб. Эй меҳрубони сода, эй меҳрубони сода. Ай киҷо медонӣ ки мо барои он ду тангаи кисатем. Ду танга ки тамом шава бародари азиз, ту дигар барои мо бародари азиз нестӣ, ту барои мо ҳеҷ каӣ. Фикр мекунам ки бисёр одами сода будаем. Ба қариби айбари зану фарзанд ҳам мегузарем, айбари хонаву дард ҳам мегузарем, айбари ҳама чиз мегузарем. Ин чиз будагиай. Бубахш бародари азиз, бародари азиз. Салому алайкум дӯстони азиз. Як бародари мо мардумро ба тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ба истироҳат мебарад. Ҳамин ҳафта ҳамроҳи ҳамун бародар рӯзи шанбе ва якшанбе, яъне ки рӯзи 29 ва 30 июл сафар дорем ба истироҳатгоҳи Искандаркул. Дӯстон, кадоме ки хоҳишманде ки ҳамсафари мо боша ва ҳамроҳи мо рафта истироҳат кунад 2 рӯз, дӯстон дар рақамҳои зери ҳамин видео муроҷиат кунад. Нархиш бениҳоят арзон ай дӯстон. Хурду хӯрок, рафту омад, ҷои хоб, ҳама шароиташ бо фотоаппарат дорад барои аксбардории шумо дӯстон. Нархиш 450 сомонӣ дӯстон. Бо айноми сомонаи Раҷабалӣ Ибронӣ муроҷиат кунед дӯстон. Ҳатман бародари мо барои шумо скидка мекунад дӯсто. Рақамош дар зери видео 38 55 25 13. Дӯстон, ҳамсафари мо бошед, мо шуморо интизорем. Айбари ҳама чиз мегзарем. Ин чиз будагиай. Бубахш бародари азиз, бародари азиз. Мардакҷон, Набизан. як чия пурсум тона? Майли. Чанд рӯзе мушоҳида мекунам, шаво дер мебиёен, чӣ ба? Занакҷон, ту медонӣ ки ман кори давлат мекунам, хизмати халқ, хизмати ватан. Хай кори давлатай. То соати 5 рӯзое мешава корома буд намекунам. Шабона мешинам, шабона корома буд мекунам. Ту ягон фикри бад накун занакҷон. Ягон фикр накунем. Ман кор даем. Бо мешава, бекор мешава, хона меям. Кор кор аяқи занакҷон. А? Маш. Хай мардакҷон, шумо дароз кашед, маро завтрак кунед. Май. Ин занак ба фикрам чизра ҳис кардиста. Як кори кардам дар кори занак ягон чизра ҳис накард. Лабай. Салом алайкум бародари ман. Алайкум салом Раҷабали сӯзӣ. Меша шукр чӣ кардӣ бародарҷон, аба чавлиам ховӣ чӣ? Не, бародарҷон, ҳамҷа либос мопӯшидам, тайёрам, фақат завтрак гашта дорам. Завтрак мекунам, рост пеш худам меям. Гӯш бародари ман. Ҳами завтрак ки та ҳисоби ман, ҳами завтрак гап дора, бихез раза биё дигар ждат нак бародарҷон, завтрак бафтрак иҷа чизои гуфтагимон накун, ман хеле как нада тайёрай, бовар ки хита ждат дорам, бехидат намегзара брати ман. Бародар та завтрак мети, а? Ҳа бача та сухан ки мегум ку ҳам ман хеле ҷобаҷой, фақат хита ждат дорам бародари ман, бехидат намегзара. Тамом бародарҷон, рози биём. Тез ки илтимос брати ман, илтимос. Сум пун бугири братҷон. Тамом брат. Ҳаст охиран лой пой. Фикр накун. Ҳе наре. Майли. Хоб. Бизанак! Лабай! Занак! Лабай мардакҷон. Занак! Лабай. Ман срочно кор дорам. Корам баромад. Мерам ба занг мезанам, майли? О, хӯроки дӯст доштаам пухтам. Эй занакҷон. Ҳозир тайёр мешавад хӯроки дӯст доштатон? Эй занакҷон, вақти хӯрокхӯрӣ нест. Ягон рӯз дига мешавам, майли? Майли. Тинҷӣ боша, ин мардак чанд рӯз шуд ба худ нест, як якбора боз раҳ кишуд. Худоё, оқибаташ ба хайр бошад. Майли занак, ман рафтам. Майли. Занак? О занак! Ҷудаӣ? О занак! Биё иҷо. Чӣ сум дорем, чӣ чизе дорем, чӣ пулои касакаге, ҳамаша тез бигӣ биё. Охи мардакҷон, мо ӯро гуфтем хона мехарем ку. Занакҷон, дигар вақти ина хона дорем, барои дим хона харидан вақте, барои мошин харидан вақте, ҳамаш ҳам саломатӣ ма боша, ҳамаш мешавад. Фақат вақт нест, тез сумро ҷамъ кунем. Тенҷия, тенҷия, ягон гап нест, фақат барои манфиати мо тай. Тез ҳамаша ҷамъ кун биё. Тез ки вақт надорам занак, тез биҷун. Дили занака ба даст овардам осона. На мардакҷон. Омад занак. Як қисми кошелёк да бисёраш картада мондаям. Майли занакҷон, хоб. Майлиш. Не ки мардакҷон, продукта надорем дар хона. Бегаҳ омадан да мегиред? Фикр накунед занакҷон, бегаҳ меёрам. Мана хотиррасон ки занг бизан меёрам, майли? Майлиш мардакҷон, хонаи очам да камтар корай ман бирам, а бегаҳ мебиём. Бирем, бирем, як сол ши нарафтем. Бирем фуртон як ҳафта весе занакҷон. Майлиш мардакҷон. Майли? Майлиш. Хайр. Майлиш эҳтиёт кун. Хоб. Сабах хоҳарҷон. Ассалому акаҷон, созем? Шукр раҳмат хоҳарҷон, ва алайкум салом. Мешад, шукри худо. Акаҷон меҳрубон омад, саросима буд, сум гирифт, рафт аз хона. Ай мумкин ягон кор дошта бошад хоҳарҷон, аҳамият надиҳед. Не охи акаҷон, ҳар дафъ сум мегирифт, мепурсид ки куҷо меравад, чӣ кор мекунад. Инаме ҳозир буромад акаҷон, як бор айқафош мерем, бинем ба куҷо рафта бошад, чӣ кор карда бошад. Майли хоҳарҷон, майли, ман мебинам, хоб мебинам. Майлиш. Майли хоб. Эй меҳрубон, эй меҳрубон, чӣ кор кардан дигар? Додар якаш, бози пул мула меёра, Фаҳмидӣ? Фақат истироҳат, кайф, сафо. Як минута товуш додум, як минута товуш додум, сумусанга гуфт мерам, пол мегирам, айхона меорам. Мақсад кайф сафо мекунем. Ӯ намедонад ки короче кида. Беақл одам будаю. То ҳамон время айра ки сумбум дора ку, айшотш мезанем, кайф мекунем. Сағра худованд нама қасараш додааст, нама қатанаш додааст, неки ҳам ақлш надодааст. Ёфтиш. Чиш надодааст? Ақл. Ақл. Ҳозир меояд кайф сафо. Иҷо дам гирӣ мерем. Намедонам ака, мада фарқ надорад. Хуҷанда, Дашти Ҷума, ҷои маъқула мерем ака. Тамом. Тамом. Аниқ меояд, чанд қашин интизор шем намедонам. Э, давида давида меояд. Ура ма кори кардем ки оз мумкин ҳам хонаша бифурӯша баъди ин сумои оли меора ку, мумкин ҳам хонаша бифурӯша, қатъи худмон кайф сафо кунад. Салом алейкум. Э, бародари азизи ман. Хеле бародар. Чӣ хуб? Чо кардӣ? Гаштем, на омадем. Чо кардӣ? Ҳе қанд табза. Бародар, хеле даст кардем, хеле. Агар як рӯзи дига ҳам дер мекард ку, мо ҳаминҷа намеҷунбидем. Барои ки мо чием? Мо дӯстои вафодор. Вафодор. Дордор. Дордоре мо. Овардӣ? Кор ҳол ҳал. Дар хона карточка пулӣ нест. Танга пангара ҷамъ кам онқадр пул омаша. Сози баъдиш кард бародар. Чо кунем? Мерем. Мерем. Саид? Лабака. А чи истироҳат кардем, а? Э, напурсакане ки дам зиндагим якум борам хеле дих мекунам ба худо, беҳтарин гузашт некам хуҷам. Боли мерем ягон борига, як хона хонаш як чи кунем. Ё хонаш чам? Ой, хична. Хична? Медонӣ чӣ? Я ягон тов пеш будан дар то киам хонорам бифурӯша, кайф сафош кунем. Рост мегӯӣ ака. Меҳрубон? Меҳрубон. А бача биё бародари ман. Я ака ман пешта нахезам намешавам бародарҷон, нахезам намешавам. Биш, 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 Чӣ бародар? Чо кардӣ? Меҳрубон. Лабай. Бародари ман, ҳазор раҳмат барои зиёфатот, барои ташкилиёт. Бовар ки ку як чиз истироҳат кардем, дам гирифтем. Ман ака бародарҷон, туро уже бародари ҷонӣ қабул кардам. Бародари ҷонӣ, ҳама вақт дар бартем бародар. Саломат бош. Ораи бародарои арзанда, арзанда ай. Дилхоҳ хизмата кардан. Чӣ кор кунам, чӣ хизмат кунам? Эй, хона да ягон кас намеояд охе, а? Дар ин бора тамоман фикр накун, бародари азиз. Як хонаи чаш рафтага як ҳафта пас меям. Чӣ хеле метавонӣ ба ҳазор дам бигӣ. Фақат бугӯ чӣ хизмат кунам. Тинҷая? Ором. Ором боша, агаре бояд иҷара як ноором кунем. Як дудғала дуд шуд. Ку ҳамсоя таку ҳамсоя мебинам, мегӯям ки сагира дар ҳамин тобистони гармӣ мега алов карди. Печка мебурӯяд. Хе ташкилеш ки бародар ака, ҳамин ҳеч ки набоша ташкилеш ки. Пева пева хатиям? О, ташкилеш ки бародар як гуфти ҳамон гапо ки пуш кунем ҳаво да. Тахта хида. Бишин, бишин. Баъзу, баъзу. Бишин, бишин. Ягон фикр накун сар. Ягон ҳамсоя айда бишин. Биё зана. Ассалому мардакҷон. Ассалом, биё. Чо кардем мардакҷон, созай? Ҳичи не, раҳмат, биё. Омадӣ? Меҳмон дорем чӣ? О, меҳмоне. Ама нас, кори соз, хонаги соз? Не, шад соз, мардакҷон ям бибин гап дор. Майли. Чӣ бахайр зана? Ҳо, бахайр мардакҷон, ман корам камтар тезтар тамом шуд, омадам. Мардакҷон, ман аз ҳама кори шумо бохабар. Ман намехоҳам дар пеш дӯстотон обрӯи шуморо резонам. Шумо ҳам фикри моро кунед, фикри падар модар, фикри хоҳар бародаратон кунед. Кӯшиш кунед ки обрӯи моро нарезонем пеши ҳақ ҳамсоя, хештаборода. Ин коре ки шумо мекунед, ин кори хатост. Ин оқибаташ фақат шармандагия, ягон чи дига нест. Мардакҷон, мо хушбахтем, хурсандем. Кӯшиш кунед ҳамин хурсандимона, ҳамин хушбахтимона айбай набарем. Мардакҷон, як чиро фаромӯш накунем. Ӯ дӯсте ки, ӯ рафиқе ки, ӯ бародаре ки ояндаи шумо, ояндаи хоҳар, ояндаи модар, ояндаи зани шуморо намехоҳад, ояндаи онҳоро барбод медиҳад, ӯ ба шумо дӯст нест. Ӯ душмани рӯбарӯи шумост, душмани асосии шумост. Ман аз хонаи очам омадам ки ҳамин гапҳоро ба шумо гӯям. Ман ягон гапи дигар надорам. Интихоб дар дасти шумост. Ба шумо истироҳати бофароғат. Ман бегоҳ меоям. Раҷабалӣ Ибронӣ. Салом алайкум дӯстони азиз. Бисёриҳо савол метавонанд ки чӣ хеле бизнесҳо кунем ки шароити зиндагӣ хуб шавад, киса пури пул шавад, доимо роҳат кунему корҳои вазнин накунем. Дӯсто, барои шумо як тавсияи хуб метавон дӯстон. Чӯҷаҳои ломанбрауни корейский ки дӯстон як донаш 10 сомон ай як рӯзааш, ана 10 рӯзааш боша 13 сомон, 20 рӯзааш боша 18 сомон ва 30 рӯзааш боша 25 сомон. Дӯстон, ин беҳтарин бизнес ай. Фаромӯш накунем дӯстон ки як донаш мокионаш 2.5 кило то 5 килора гӯшт мета ва хирӯзаш боша 2.5 кило то 6 килора. Бигем ки ҳам қад як биз гӯшт мета. Дӯсто, ҳатман ин бизнеса дӯстон бикунед. Ин ҳамиҷа номерои бародари хидмай, мақсад бегона мегона неста, ягон кас дигара реклама накардесам, бародари хидмай. Номерош 559 59 86 86 ва номери дигариш 187 07 07 ва занг заден. Ҳатман айноми сомонаи Раҷабалӣ Ибронӣ муроҷиат кунед. Ҳатман додари ман бо барои шумо ягон сум скидка мекунам. Ҳатман зангиш бизанед, бигӯед ки Раҷабалӣ Ибронӣ гуфт. Хай бо бизнесо ту тен шида бо мо дар алоқа буроем. Салому алайк бигирем.